салом алейкум ҳамватанони азиз. натиҷаи имтиҳони калон аз тамоми фанҳо барои моҳи феврали соли 2023 танҳо барои синфҳои то даҳум. дар ин имтиҳон хонандаи беҳтарини тамоми фанҳо Субҳонов Суҳроб эълон карда шуд. дар ин имтиҳони калон Субҳонов Суҳроб 374 баллро ба даст овард, ки нисбат ба имтиҳони гузашта дар ин хонанда пешравӣ мушоҳида мешавад, зеро ки коэффициенти фоиданокии ин хонанда нисбат ба имтиҳони гузашта плюси 1,6%-ро ташкил медиҳад. яъне ки дар ин хонанда нисбат ба имтиҳони гузашта 1,6% пешравӣ дида мешавад. дар ҷои дуюм Файзиддинзода Самир, ки 355 баллро ба даст овард. дар ин хонанда низ нисбат ба имтиҳони гузашта пешравӣ дида мешавад, яъне ки плюси 8% балли зиёдро ба даст овардааст. дар ҷои сеюм Сафарқулов Муҳаммадҷон, ин хонанда дар ин имтиҳон 324 баллро ба даст овард, ки нисбат ба имтиҳони гузашта плюси 6,2% пешравӣ мушоҳида мешавад. хонандаи навбати мо, ки дар ҷои чорум қарор дорад, ин Гулбиби Хушнуд мебошанд, ки дар ин имтиҳон 318 баллро ба даст оварданд. коэффициенти фоиданокии ин хонанда нисбат ба имтиҳони гузашта плюси 19% мебошад, яъне ки дар ин хонанда 19% пешравӣ нисбат ба моҳи гузашта дида мешавад. хонандае ки ҷои панҷумро ба даст овард, ин Олимов Самарат мебошад, ки дар ин имтиҳон 311 балл ба даст овард ва хонандаи беҳтарин ҳисобида мешавад ба он мазмуне ки нисбат ба имтиҳони гузашта 32,2% балли зиёдро ба даст овард. коэффициенти фоиданокӣ нисбати тамоми хонандагон дар Олимов Самарат нисбат ба дигар хонандо баландтарин мебошад. баъдан Хидиров Манучеҳ 288 балл ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта дар ин хонанда плюси 9,2% пешравӣ мушоҳида мешавад. баъдан Нуруллоев Саид, ин хонанда дар ин имтиҳон 274 баллро ба даст овард. дар ин хонанда нисбат ба моҳи гузашта пешравӣ дида мешавад, зеро ки 4,4% балли зиёд нисбат ба имтиҳони гузашта ба даст овард. баъдан Сафарқулов Шаҳбоз, ин хонанда 274 балл ба даст овард. дар ин хонанда низ нисбат ба имтиҳони гузашта пешравӣ дида мешавад, нисбат ба моҳи гузашта 11,8% балли зиёд ба даст овард. баъдан Шокиров Илҳомҷон, дар ин хонанда низ нисбат ба имтиҳони гузашта пешравӣ дида мешавад, 265 балл ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта 21,6% зиёд баллро соҳиб шудааст. баъдан Қодиров Дамир 251 баллро ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта 21,4% пешравӣ дида мешавад. баъдан Мирзобоев Мубин, дар ин хонанда низ пешравӣ дида мешавад, 247 баллро ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта 9,4% пешравӣ дида мешавад. баъдан Нуруллоев Бобоҷон 233 баллро ба даст оварданд. дар ин хонанда низ пешравӣ мушоҳида шудааст, нисбат ба имтиҳони гузашта 2,4% балли зиёдро соҳиб шуданд. баъдан Ҷураев Меҳроб 227 баллро ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта 12,4% пешравӣ дида мешавад. баъдан Назарова Гулсанам 225 балл ба даст овард. нисбат ба имтиҳони гузашта 8% пешравӣ дида мешавад. Қодиров Шеҳрзод 224 балл ба даст овард. нисбат ба имтиҳони моҳи гузашта 4%
вале зиёд ба даст овард. Баъдан Султону Фирӯз 211 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта 6.6% балли зиёд ба даст овард. Баъдан Партоб ва Ибодат 206 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта 9.2% пешравӣ дида мешавад. Баъдан Ҳузиев Эҳсон 183 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта 7.8% пешравӣ дида мешавад. Баъдан Бобоев Ансоре 165 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта 4.4% пешравӣ дида мешавад. Нурова Идигул 147 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта -2.4% баъқиб гаштан мушоҳида шудааст. Баъдан Ашуров Комрон 143 балл ба даст овард. Нисбат ба имтиҳони гузашта 4.8% балли зиёдро соҳиб шуд. Волидайни муҳтарам, хонандагони синфҳои то даҳум нисбат ба хонандагони синфҳои 11 имтиҳони моҳи охири феврал бударо хуб гузаронданд ва дар аксарияти онҳо пешравӣ дида мешавад ва баъзе онҳо ба ҳамин пешравӣ ба миқдори хеле кам. аз ҳамин шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки онҳоро сахт таъкид кунед то балли максималиро ба даст оранд. ногуфта намонад ки балли максималӣ 500 балл мебошад. хонандагоне ки аз тамоми фанҳо тамоми баллҳоро ба даст меоранд, онҳо метавонанд 500 балли максималиро ба даст оранд.